خانم مسکالکو و омбудсмани Россия من صحبت تلفنی داشتم. اگر شما شنید ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва ё омбудсмени тоҷик ба додгоҳи олии тоҷикистон шикояти рӯзноманигорон ва блогерони зиндониро дар мавриди норозигиашон аз ҳукми додгоҳ расонидааст. ин нуктаро умед бобозода омбудсмени тоҷик дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш баён дошт, вале гуфт посухи додгоҳи олӣ ба онҳо дастрас нашудааст. ӯ гуфт посухи додгоҳи олӣ бояд ба худи хабарнигорон ва блогерони зиндонӣ расида бошад. ما مراجعت کرده بودیم به استودیو علی در مورد بازبینی پرونده‌های 3 نفر بلوگر. البته مراجعت کردیم در به مورد بررسیشون بود. البته ما میپرسیم، ما خطی گروه مانیتورینگی سوالای خطی هم دارد که مخفی است، میتید با جوابش میگیرد. ما صحبت میکنیم. خودی من صحبت کرده بودم هنگام بازدید، گفتن که شرایطی که در این حال هست یگان پرابلم نداریم، فقط در مورد باز هم تکرار شود اگر انمون بازبینی پروندهشون باید میکنند. ناراضگی از بالای پنج. дидори омбудсмени тоҷик бо рӯзноманигорони зиндонӣ абдуллоҳ ғурбатӣ, далери эмомалӣ ва завқибек сайдаминӣ дар маҳбаси маъруф ба якум советский пойтахт сурат гирифтааст. ҳамчунин намояндагони ин ниҳод бо абдусаттор пирмуҳаммадзода дидору мулоқот доштанд. аммо наздикони рӯзноманигорони зиндонӣ мегӯянд ҳанӯз аз ҷузъиёти посухи додгоҳи олӣ хабардор нестанд. мо ба суди олӣ муроҷиат кардем барои ҳамин қазияи абдуллоҳшон. ягон кас ба ҷиддӣ ба назар нагирифтанд. ягон ҷавоб то ҳол ба мо наёмаданд. то ҳол ягон маълум нашуд, ягон дидан надидан намедонам. неки ма гуноҳои абдуллоҳро ба факту далел исбот нашуд. то ҳол ма умед дорам ки хай ягон кас албат ҳаст ки мебинам ҳамин қазияи абдуллоҳшона. дидору мулоқоти омбудсмени тоҷик дар ҳолест ки намояндагони ин ниҳод аз баъзе маҳкумшудаҳое ки парвандаҳояшон сару садои зиёд дошт хабар нагирифтанд. аз ҷумла гуфт абдухалил халилзода ва абдуқодир рустам ба онҳо муроҷиат накарданд. مشخص پیشنهاد شود که امین شخص رفته باید باشد، عرض باشد، او رفته خبر میگیریم. پدری سرباز مراجعت کرده بود، رفته دید با خودی پدری سرباز رفته خبر گرفتن. بعد دیگر حالاتو ҳафтаи гузашта иттиҳоди аврупо аз вазъи ҳомиёни ҳуқуқ, рӯзноманигорон ва блогерони зиндонӣ дар тоҷикистон нигаронӣ карда буд. намояндагони иттиҳоди аврупо аз мақомоти тоҷик хостанд парвандаи рӯзноманигорон ва блогеронро бори дигар таҳқиқ кунанд. намояндагони ин созмон ба мақомоти тоҷикистон гуфтанд ҷомеаи озод ва фаъоли шаҳрвандӣ якҷо бо расонаҳои озоди ҳамагонӣ барои рушди ҷомеаи демократӣ муҳиманд. мақомоти тоҷикистон аз моҳи майи соли 2022 то аввали соли 2023 8 хабарнигору блогерро дастгир ва аз 7 то 21 сол ба зиндон маҳкум карданд.